федератсияи русия маҳкам кардесай маҳдудият бигем ворид кардесай мисол пеш аз призов сар шидан мераванд дарсҳои ҳамун автошколаро мехонанд ва ба сабаби баланд шидани нархи нишондиҳанда баъдан нархи ҷаримаҳо дигар чизора. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, як ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем, бо диққат гӯш кунед. Бародаро, ман мехоҳам дар ҳамин аввали видео як чиза қайд кунам. баъзе нафарҳо менависанд ки ҳар рӯз я навигарига гап мезани як чиза исусе ҳар чизе ки асос дора мо дар бораи ҳамун гап мезанем. Вақтон медонем ки ҳама рӯза тағйироту иловаҳо дар ҳама ҷо ҳастай ва ҳамин чизоро ман барои фоидаи шумо гап мезанам. Касе ки маъқул нестай видеои маро тамошо накунем, ба ҳамин хотир аз канал подписатсия кунед. имада хубтарай беҳуда вақт ихтора мегирем, комментария менависонем, мо ҳаморо аҳамият наметем. иҷа ҳастанд одамое ки тамошо мекунанд бахшона як информатсияи хуб мегиранд. хоб бародарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон перескат кунед барои аз нав кардани документотон номерои и одамое ки мебарояд зангшон бизанед, одамои боваринок граница мебаранд. Вакилон одамони нав, яъне ки дар федератсияи русия новие люди ба думаи давлатӣ пешниҳод карданд ки муҳоҷирон барои насб ва истифодаи замима ё худ мессенҷер уҳдадор шаванд. онҳо пешниҳоди худро ба вазири корҳои дохилии русия ирсол карданд. дар ин бора хабаргузории ТАСС иттилоот медиҳад. аз лиҳози қонунӣ уҳдадор намудани шаҳрвандони хориҷии муқимии русияро барои насб ва истифодаи мессенҷери макс дар давоми будубоши онҳо дар кишвар зарур мешуморанд. ба гуфтаи вакилон муҳоҷирон паёмрасону замимаҳои хориҷиеро ки на ҳама вақт ба талаботи амният ҷавобгӯ мебошад истифода мебаранд. чиқаре ки медонед мессенҷерҳо мисоли гап ватсап телеграм дигар чизора федератсияи русия маҳкам кардесай маҳдудият бигем ворид кардесай ва ба думаи давлатии русия ба ҳамин хотир пешниҳод карданд ки як паёмрасони дохилии русия бо номи макс мақсад пешниҳоди мардум карда шавад то барои амният барои аз бархе мушкилиҳо пешгирӣ кардан кӯмаки зиёд мегардонад. дар мактуб зикр мегардад ки назби макс ба баланд бардоштани самаранокии назорат аз болои муҳоҷират, таъсиси шабакаи ягонаи бехатарии рақамӣ барои ҳамкории муҳоҷирон бо мақомоти давлатӣ ва корфармоҳо, инчунин коҳиши имконпазирии истифодаи паёмрасонҳои хориҷӣ бо мақсади қонуншиканӣ имкон медиҳад. чиқаре ки мо гуфтем барои пешгирӣ кардан аз баъзе аз проблемаҳое ки имрӯзо сар мезанад ҳамин мақсад ният қатъия. гуфта мешавад ки моҳи июли ана ҳамин сол президенти федератсияи русия ба ҳукумат супориш дода буд ки ҷиҳати маҳдуд кардани кори паёмрасонҳои хориҷӣ тадбирҳои рӯи даст гиранд. паёмрасонҳои хориҷӣ мақсад ватсап ва дигар чизора президент махсус супориш додагӣ буд ки зери назорат бигиранд ва маҳдудият ворид кардана сар бикунанд. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. дороҳои гиёҳӣ дар кортон боша видеоро тамошо кунед, заказ кунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, дороҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. карим нависонда. салому алайкум ака. сози хуби саломатиёт хубай. шукронаи худованд ҳазорон бор хубем бародар азиз. худо куна ки шуморо ҳам доим хуб бошед. акбаров нависонда. салому алайкум ака. ман документ надорам. метавонам моҳи ноябр равам тоҷикистон. документ надошта боши аллакай баъди 10 сентябр депорт кардани бе документҳо сар мешавад. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед. як нафари дигар нависондае ки ваъда доданд ки баъди анҷоми хизмат рава кардан, яъне нафарое ки добровольни хизмат мераванд, мисол пеш аз призов сар шидан мераванд дарсҳои ҳамун автошколаро мехонанд ва баъде ки хизматшон буд мешавад мераванд ҳуҷҷати ронандагишона дастрас мекунанд. сангова нависонда. ҳамин агар дар мигратсион кард гости гуфта омада бошӣ бе граница гузаштан метавонӣ патент кунӣ, илтимос бинависен. вақте ки шумо мигратсиони картаи гости доред барои патент гирифтан ҳуқуқ надоред. барои патент гирифтан бояд мигратсиони картаи работа дошта бошед шумо ва баъдан дастрас карда метавонед. хуршед ҳайдаров нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. ҳамин сета штраф дошта бошӣ тоҷикистон биёй рафта метавонем бо штрафора супоридагием. штрафора супоридагӣ бошен бале метавонед. агар ки супоридагӣ набошен дар ин ҳолат аллакай метавонанд депортон кунанд. раҷабов нависонда. дар бораи военни пулакӣ гап мезадем.
дар бораи хизмати алтернативӣ дар ҳамин каналмон чандин видео ҳаст, метавонед дар ҷои поискаш бинависед номша, мебарояд тамошо кунед бародар. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сормон. Як нишондиҳанда айни ҳол чанд сомониро дар бар мегирад. Айни ҳол як нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар шидагиай ба 75 сомон. Хеле ки медонен ҳар сол мисол нархаш 2 сомон 3 сомон зиёд шидан мегирад ва ба сабаби баланд шидани нархи нишондиҳанда баъдан нархи ҷаримаҳо дигар чизорам баланд шида метавонад. Шоева нависондай: салом акаи Сорбон. Ҳозир ба Россия рафтагиёра мемонанд аз аэропорт будроянд ё ки не. Ин чиза мо дар ҳама барномаҳомон мегӯем ки вобаста аз тақдири хитоб мебинем. Баъзе ҳолатҳое мешавад ки мисол ба Россия рафтаанда шуморо иҷозат метиҳанд вориди Россия мешавед. вале боз баъзе ҳолатҳое мешавад ки одамизод якум бо Россия рафтаистай меравад дар аэропорт меганаш ки ту депорт дорӣ ва боз баъзе ҳолатҳое ҳастае ки мерен як рӯз меқапанд ё 2 рӯз меқапанд ё ягон соате ман мекунанд баъд иҷозат метиҳанд. ба ҳамин хотир мо доим мегӯем ки айни ҳол дар вазъияте ки рейдо бисёрае, спрос бисёртарае, проверкаи документ бисёрае, вобаста аз тақдиртон мебинед барои ба Россия даромадантон. Так одамое ки паспорти российскӣ доранд ҳозир ҳамво мисол тезтар медонанд назар ба дигаро. Зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com